ассалому алайкум бародаро. хотиррасон мекунем ки дом тиҷаи саҳифаи худро дар инстаграм дорад. дар саҳифаи инстаграми худ мо маълумоти пурраро оиди ҳар як хона пешниҳод мекунем. марҳамат дар оида обуна шавед. ссилкаи инстаграм дар описания ва дар комментарияи видео. ассалому алайкум бародаро. хонаи навбатӣ сехонага чорхонага кадакай. якум ҳуҷра зал меҳмонхона 75 метри квадратӣ ремонткатӣ бо ҳама чизу чораш дуюм ошёна и дуюм ҳуҷра. $640,000 сомон, $645,000 сомон бахшиш, $58,000. Я бори дигар хотиррасон мекунем бо ҳама чизу чораш назди Арбат 91 микрорайон ҷои беҳтарин Қараболо Барки Тоҷик тарафами доми панелния дом чоэтажая хиди хона дар дуюм ошона иҷа детския отопление свет об ягон проблема надора ҳамаш 100%. иҷаш ваная дута термикс дора мошина ҷамашӯӣ ҳамаш меиста. ҷа ҳоҷатхона надим термикс колиношам меиста ама колинош навай и ҳаму чорум хонае ки кадам худи хона сехонага хай неҷаем чорум хонаем ҳисоб када мешавад. иҷа ошхонае ҳама кухни гарнитураву халадини яхдон меист. не гардероба дар наздикӣ детский площадка дора садик доранд мактаб ҳамаш ҳаст. я бори дигар хотиррасон мекунем нархи хона $645,000 сомон, $58,000. занг занед ба рақамҳои 998 888 бо ягончи арзон мекунем. ҳатман лайк ва подпискаро аётон набароред. ина бародаро худи дом хона срочняй арами дар назр сета садикай мактабай донишгоҳай раи калонай ҳама чӣ дора назди Арбат хона беҳтарин вариантай барами имконият аз даст надиҳем срочни хонаш фурӯхтестай. $645,000 сомон, $58,000. занг занед бо арзон мешавад. ассалому алайкум бародаро. хонаи навбатӣ 130 квадратный метр сехонага дар доми Душанбе шаҳр назди пединститут дута вана туалет на якумаш на ҳоҷатхона
инаи дуюм. евро ремонт. инҷа спальня. хона ба иҷора дода мешавад. $800 як моҳда. дом ягон камбудӣ надорад. свет, об, лифт ҳамаш ҳамавақта. инҷа ошхонае. инҷа коридор. инҷа дуюм ҳуҷра. худи хона дар маркази шаҳр мебошад. инҷа зал. чаи хеле балконча дорад. банки миллии Тоҷикистон, маркази шаҳр. агар ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 88 занг занед. ина бародаро худи дом. Машина 130 квадрат, евро ремонт, 3 хонага, 8000 сомон ба як моҳ. Ба рақамҳои 998 хонаи навбатӣ, 2 хонага, 76 квадратный метр, 11 машина, ҳоҷатхона. инаи ванна. хона евро ремонт. ягон камбудӣ надорад, бо ҳамаи чизу чораш. натиҷаи потолок. ина инҷа коридор. ина якум хона.
бахшиш бардора овозҳои кӯдакай ҳеҷ када намешава. мехали вида 11 мошина 660 000 сомон, $63,000 мешава. ҳатман лайк ва подпискара аётон наброред. иҷа ошхона я бори дига хотиррасон мекунам ки бо ҳама чизу чораш мемонам. дом назди Садбарда, яъне ки маркази шаҳр. иҷа дуюм ҳуҷра, нахели панорамный трезакадагиай. хона ягон проблема надора. свет, об, отопление ҳамаш ҳаст. хона агар ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 88 дар занг занед, бо арзон мешавад. ина бародаро, ҳамин дом я бори дига такрор мекунем. 11 мошина 76 квадратный метр, евро ремонт, $660 000 сомон, $63,000. бо ҳама чизу чораш духонага ба номерҳои ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо арзон мешавад. назди Садбарда ҷош беҳад нағзай. свет, об, постоянно лифтшан 100% кор мекунад. чипкатаи ҳамаш. баъд ассалому алайкум бардоро, отоплениям дорад. хонаи навбатӣ пушти барки тоҷик, новостройка, духонага, 55 метри квадратӣ, евро ремонт, $465 000 сомон, $42,000. ина бардоро отопление, свет, об ҳама дорад, ҳамашу дорад. дуюм мошина, дом худаш 15 мошина. натиҷаи потолок дорад. фақати ҳамаи чизи чораш. инҷа ҳоҷатхонаи дута термекс дорад. инҷа ванна. инҷа дуюм ҳуҷра. лайк ва подпискара аётон намроред. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 88 дар занг занед. нархи хона $465 000 сомон, $41,000. бо арзон меша. ина бардоро худи дом ҳоли сохтастанд, ҳоли наспориданда ки камтар пас рӯзҳои наздик баъд полный будкунана дома спорам. пушти барки тоҷик, сади мактаб, ҳама чи ҳастай. отопление, свет, об ягон мушкиле надорад. ба рақамҳои 998 88 занг занед, бо савдо мешавад. ҳатман ба канали мо обуна шавед
лайкро аётон наброрен, фикри худо да комментария нависену, зарблачаи назди подписаться, пахш кунед. Ассалому алейкум бародаро. Хонаи навбатӣ ба иҷора дода мешавад. 360 квадратный метр, як моҳаш 15 000 сомон. 4 дар хона, отопление, свет, об, ҳамаш 100%. Ҷена ҳоҷатхона ва ванна. Иҷаш ошхона, кухня. Дар ҳар як хонаш ҳам телевизор, ҳам кондиционер доранд. Ҷои хеле каридор. Иҷа дуюм зал. И дар видео хемигат кадисай, дар ҳаққони хемигат намекунад. назди гулдаста 91 микраю. Иҷа спальня. Иҷа якум зал. Хона евроремонт ва плюс хали. И ҳамаш аями суби хона. Я бор дигар хотиррасон мекунем. 360 квадратный метр, евроремонт, 4 хонага, 15 000 сомон, як моҳда. Агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 88 занг занед, бо ягончи арзон мекунем. Лайк ва подписка. Настройка. Надя, Караболов. Райони беҳтарина. Ягон дигар хотиррасон мекунем. Саи мошина, евроремонт, 360 квадратный метр. 15 000 сомон як моҳада. 919 98 88 занг занед, бо ягончи савдо мекунем. аётон наброрен, ба канали мо подписаться кунед, лайк аётон наброрен ва зарблачаи зери подписатсияро ҳам пахш кунед. То бози бародаро. Ассалому алейкум бародаро. Хонаи навбатӣ назди пенистут, болои доми Сафо. 103 квадратный метр, 3 хонага, 8 машина. И детский ҳоҷатхона. И ванна. Общий сета, ванна, ҳоҷатхона дорам. Иҷа коридор ва на гардероб. Ин якум спальня. На боз якта ванна ва ҳоҷатхона. Иҷа на душовая кабина. Ҳама мебел, техника, ҳамаш нав. Кондиционер,
اینجا بالکن. اینجا دویم خونه детский. мешавад ҳам қатиб чизу чораш, ҳам бе чизу чораш. 130,000 сомон. Не балкон. қатиб спальня алоқаманд. дар маркази шаҳр. این مهمانخانه. مهمانخانه 28 کвадрат. نه پاپکویو. اینجا آشخانه، کухні. همه مبلش نو، همه تکنیکه هم نو. نه یخدونی تو داره. посудомоечная машина. Идем это балкон. Балкон немножко бардак уже выйдет. Все, я вырежу. Он как склад. Ина бародаро худи дом. Дар маркази шаҳр. Наздик ба институт. Донишгоҳи омӯзгорӣ. агар хона ва шумо писанд ояд ба рақамҳои 919 98 83 занед бо арзониш мекунед.